Ин қайш даҷай паҳма. 30 дона. Ин рекай барои таи шифр будааст. Короче, ина 30 дона мегирем. 27 сум мефтесад. Ина шифр. 68. Шифр ҷоями? 67. Ин 62 сум будааст. Варга. Ина шифри Қайроқун меган, ами Душанбе ай. 55 сум будааст, короче, ина бачаҳо. Шифр хари омадем вақт. 55 сум Қайроқун Душанбе. 67 гиҷо гуфтӣ? О, Душанбе будааст 67 сум буд. Ина тахтои 50 кара 117 сум, ина ура будааст, Шариф ураш кайсад. Ништяк тахта ина бачаҳо 117 сум. Ина. Короче, килош 10 сум мехӯрад. Любой намудиш 10 сум мехӯрад. Ин барои тай шифран килош 35 сум. Таш резингак дора. Барои резингак доран килош 35 сум ай, короче. Дар дуруни мех медозед, шифр намешкана. Мех любой намудиш, короче, 10 суму килош. 10 сум. Ина бародаро. Короче, тахтай пулавой 15 да 2.5, дрози 6 метр. Ина нав харидем, короче, омадаим. Донаш 70 сомон. Ина донаш 70 сом, короче. Тахтай пулавой 2.5 да 15. Ина бародаро 50 ка 110 сум, 117 сомон. 110 сум то 117 сум 50 ка 15 2.5 вани. Ина бародаро река тай шифр 4 ба чанда? 4 ба 5 река. Ина донаш 35 сум гирифтем барои тай шифр река. Ина бародаро река тай шифр донаш 35 сум. Возим худам гирифтам, короче. Ай бозори Ҳоҷи Шариф. Нарх навойна 35 сум донаш. Не брус 10 ба 10, короче. 10 ба 10 200 сомон як донаш. 10 ба 10 ин брус ай, ина 200 сомон гирифтам. Ман худам гирифтам, аммо ман пешкаши шумо гардидам бародаро. Ина тамошо кунед река полавой ҳамаш. Ин бародаро, айна бародаро рекара дидем, нархша 35 сум барои тай шифр. Тахтаи пулавой 70 сомон. Ина бародаро ҳозир шифра мегирем. Ина шифри Новосибир 70 дона гирифтем, короче 62 сум буд. Барои хотир дидан як бародар 55 сум медод. 55 сум шифри Новосибир. Короче 62 63 сомон ҳами шифр. Ина бародаро тамошо кунед. Шифри Новосибир замин хадавоя, короче, ҳама ин бурдесан. Чанд каси бурдесааст, шифри зурай вазрат надоштааст. Ништяк шифруи мехалду бой намун мезадаастш, ягон кор намекунад. Короче 55 сум гирифтем, 70 дона. 62 сум, дар любой ҷо 62 сум. Ами шифр, шифри Новосибир, российский. Бародаро, ай, зинда бошед, сарбаланд бошед. Пешкаши шумо гардидем. Симент 50 сум гирифтем, симента 50 сомон, пансадак 48 сар мешад то 50 сума. Короче, барои как стройка доштем, барои мо овардем ина. Зинда бошед, сарбаланд бошед.